Марди фақир ва зани ӯ. Буд, набуд, марди фақире буд. Занаш дар ба дари одамон гашта хизматгорӣ мекард ва ҳар дуяшон ним серу ним гурусна зиндагӣ мекарданд. Ҳатто шиками писари ягонаашонро сер карда наметавонистанд. Боре зан гуфт: «Э мардак, мо ҳеҷ гоҳ аз гирдоби қашшоқию бенавоӣ халос нашудем. Кош ки ту ба шаҳрҳои дигар мерафтию камтар пул кор карда меомадӣ». Мард ба ҷустуҷӯи кор рафт. Ба як деҳае расиду посбони боғи себ шуд. Барои худаш кулбачае сохту дар ҳамон ҷо зиндагӣ кард. Як гурбаи бесоҳибе омада дар он кулба ҷой гирифт ва он мард тамоми тобистонро бо гурба гузаронд. Дигар касе набуд, ки бо ӯ ҳатто гап занад. Тирамоҳ соҳиби боғ ба посбон ба ҷои пул себ доду гусел кард. Рӯзе аз деҳае мегузашт, ки як тоҷири ҳамдеҳаашро дид. Марди бенаво ба ӯ таъзим карда гуфт: «Ман як халта себ кор кардам ва як гурба ҳам дорам. Тамоми сарватам ҳамин аст. Аз шумо хоҳиш мекунам, ҳамин себу гурбаро ба занам бурда диҳед». «Хуб, — гуфт тоҷир, — бурда медиҳам, вале аввал молҳои худамро ба кишварҳои дигар бурда мефурӯшам». Тоҷир ба як мамлакате расид, ки ҳама чиз фаровон буд, вале дар он ҷо себ намерӯид. Мардум аз ӯ хоҳиш карданд, ки себро фурӯшад. Тоҷир аввал рад карду баъд розӣ шуд. Себро фурӯхту тангаҳои тиллоиро ба кисааш гузошта ба роҳ баромад. Вай ба кишвари дигаре расиду молашро барои фурӯш ба қасри шоҳ овард. Дид, ки дар қасри шоҳ садҳо мушон давутоз доранд ва аз дасти онҳо халосӣ нест. Тоҷир ба шоҳ гуфт: «Агар ман шуморо аз дасти ин ҷонварони махфур халос кунам, чӣ медиҳед?» «Як халта тилло медиҳам», — гуфт шоҳ. Тоҷир гурбаи гуруснаро аз халта бароварда сар дод ва гурба тамоми мушҳоро нобуд кард. Шоҳ тиллоро дод ва тоҷир ба сӯи деҳаи худаш равон шуд. Ба деҳа омаду ба зани марди бенаво тиллоҳоро дода гуфт: «Инро шавҳарат фиристод». «Вай нагуфт, ки ин сарватро чӣ кор кунам?» — пурсид зани ба ҳайрат афтода. Тоҷир себу гурбаро ба ёд оварда хандид ва гуфт: «Не, ҳеҷ чиз нагуфт. Ҳар чӣ хоҳӣ, ҳамонро кун». Зан бо он пул хонаи боҳашамате сохт ва писарашро ба мактаб дод. 15 сол гузашт. Дар тӯли ин солҳо шавҳари зан фақат се тангаи тилло кор карда тавонисту халос. Бо ҳамон тангаҳо ба сӯи деҳааш раҳсипор гардид. Дар роҳ ба хонаи деҳқоне даромад. Он деҳқон тӯй дошт. Меҳмонон дар сари дастархон нишаста зиёфат мехӯрданд, суҳбат мекарданду механдиданд. Фақат як нафар меҳмон ҳеҷ чиз намехӯрд, бо ҳеҷ кас гап намезад. «Чаро ин меҳмон гап намезанад?» — пурсид мард аз соҳибхона. «Ҳар сухани вай ба қадри як тангаи тилло аст». Марди бенаво як тангаи тиллоро аз кисааш бароварда гуфт: «Ана як тангаи тилло. Ба ҳамин пул ягон чиз гӯяд». Меҳмон хомӯш ба марди бенаво нигаристу гуфт: «То аҷалат нарасад, намемурӣ ва аз чуқурӣ натарс». Марди бенаво боз ҳам ҳайронтар шуду боз як тангаи тиллоро аз кисааш бароварда гуфт: «Ин тангаи тиллоро бигиру боз ягон чиз бигӯ». «Беҳтарин ҳамоне аст, ки дӯсташ медорӣ», — гуфт марди хомӯш. «Эҳ, ҳарчи бодо бод», — гуфт марди бенаво. Ана ин тангаи охиринамро гиру боз ягон чиз бигӯ. Вақте ки атса задӣ, боз исту фикр кун, гуфт марди хомӯш. Марди бенаво саҳарии дигар бо кисаи холӣ роҳашро ба сӯи хонааш давом дод. Ба як деҳа расиду дид, ки мардуми зиёд дар назди чоҳ ҷамъ шудааст. Бадбахтӣ аз ин бар сари мо омадааст, гуфтанд онҳо. Оби чоҳ ҳамон хушк шудааст. Касе ба даруни чоҳ дарояд, барнамегардад. Акнун ҳамаамон аз ташнагӣ мемурем. Кани, марди мусофир, ту ба чоҳ даро. Агар об бароварда тавонӣ, ҳамаамон ба ту яктогӣ тангаи тилло медиҳем. Марди бенаво сухани марди хомӯшро ба ёд оварду гуфт: то аҷалам наояд, намемурам ва аз чуқурӣ ҳам наметарсам. Ба чоҳ медароям. Ба чоҳ даромаду обро гирифт ва боло баромаданӣ буд, ки касе аз бари доманаш дошту гуфт: инҷо биё. Нигоҳ карда дид, ки дар қаъри чоҳ косахонаи сари одамон ғарм карда шудаасту назди онҳо зоғ ва қурбоқа нишастаанд. Зоғ гуфт: ба инҷо ки омадӣ, ба саволи мо ҷавоб деҳ. Агар ҷавоб дода натавонӣ, саратро меканам. Ана ин қурбоқаро мебинӣ? Меарзад, ки ман ӯро ба занӣ гирам. Беҳтарин ҳамон аст, ки дӯст медорӣ. Марди бенаво инро гуфта буд, ки дар пеши чашмаш зоғу қурбоқа ба ҷавону духтари зебо табдил ёфтанд. Ту моро аз ҷоду халос кардӣ, гуфт ҷавон. Барои ин корат мо аз ту миннатдорем. Ана ин тиллоҳоро бигир. Марди бенаво, акнун вай бенаво набуд, аз чоҳ баромад. Чоҳ боз пури об шуд. Мардуми деҳа ба ӯ пули зиёд доданд. Он мард ба деҳааш расиду дид, ки дар ҷои кулбааш хонаи боҳашамате истодааст. Атрофи ҳавлӣ боғзор буд. Ба тиреза нигоҳ кард, ки занаш бо ҷавоне суҳбат дорад. Аҳа, ҳоло ҳамин тавр. Пас дар набудани ман вай ба ягон одами бой шавҳар кардааст. Ҳозир ман ба онҳо нишон медиҳам, гуфт мард ва кордашро бароварда хост, ки ба онҳо ҳамла кунад. Ҳамин лаҳза сахт атса заду сухани марди хомӯшро ба ёд овард ва фикр кард. Ҳамин асно шунида шуд, ки ҷавон мегӯяд: очаҷон, чаро аз падарам ҳеҷ хабар нест? Ман ӯро бисёр ёд кардам. Зан ҷавоб дод: ҳой, бачаҷон, чашми ман ҳам дар роҳи вай чор шуд. Чӣ тавр дилам мехоҳад, ки падарат зудтар баргардаду бинад, ки писараш чӣ қадар калон шудааст. Мард инро шуниду давида ба хона даромад ва зану фарзандашро ба оғӯш гирифт. Садҳо шукр мегуфт, ки он вақт тангаҳои тиллоро дареғ надошта, суханони оқилонаро шунид. Ҳамин тавр он мард бо зану фарзандаш хушбахт гардид. Шумо ҳам хушбахт бошед. Агар афсона писандатон шуда бошад, хоҳишмандам, ки аломати бисёр хубро пахш намоед ва албатта ба канали мо обуна шуданро низ фаромӯш накунед. Некному сарбаланд бошед.